мавзӯи дигар. аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 дар доираи лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш барои дастгириву қадршиносии варзишгарон боз ду тан аз варзишгарони муваффақи кишварро Ҳақназар Назаров ва Тоҳир Ҳусейновро бо ҷоизаи пулӣ қадрдонӣ намуд. гузориш дар ин бора. аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 дар доираи лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш боз ду тан аз варзишгарони муваффақи кишварро барои дастовардҳои арзанда ва муаррифии давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ қадрдонӣ намуд. ин парчамбардорони кишвар варзишгари машҳури параолимпӣ Тоҳир Ҳусейнов ва қаҳрамони ҷаҳон оид ба гуштингирӣ Ҳақназар Назаров маҳсуб меёбад. ба ин муносибат дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе нишасти хабарӣ бо иштироки роҳбарияти аввали ширкати миллии букмекерии Формула 55 ва варзишгарони тоҷик Тоҳир Ҳусейнов ва Ҳақназар Назаров баргузор гардид. Баҳром Подшоев, директори генералии ширкати мазкур, зимни суханронӣ таъкид кард, ки барои рушди варзиш ва дастгирии варзишгарон барномаҳои зиёдро роҳандозӣ мекунем, ки лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш аз зумраи онҳо мебошад. дар баробари ин ширкат ҳамасола ба рушди футболи миллӣ ва футзал низ саҳми худро мегузорад. Тоҳир Ҳусейнов, чемпиони бисёркаратаи ҷумҳурӣ ва барандаи медали биринҷии чемпионати Осиё дар намуди дастхобонӣ мебошад. ин варзишгар дар шаҳри Ваҳдат дар толоре ки Формула 55 онро таъмиру навсозӣ кардааст ба тамрин машғул аст. дар нишасти матбуотӣ варзишгар дар бораи омодагиҳо ба мусобиқоти дар пеш истода сухан гуфта, ҳамзамон доир ба шароити тамрин ва нақшаву ниятҳои худ изҳори назар намуд. ин гуна дастгириҳо қаблан мо гуфтем ки зали варзиши моро таъмир карда додан, ин худ як дастгирӣ аст, ин худ як пешравӣ аст. агар ҳамин гуна дастгириҳо бошанд, агар бо дастгирии ҳамин гуна чизо мо кӯшиш мекунем ки дар чемпионатҳои оянда ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ карда ба соҳиби медалҳо шавем. Ҳақназар Назаров бошад, дар намуди гӯштини кураш ва миллӣ натиҷаҳои арзанда дорад. ин паҳлавони муваффақи кишвар унвони қаҳрамониро дар аввалин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ ба даст овард. мавсуф ҳамзамон медали биринҷии бозиҳои Осиё, Ҳанҷоу ва чемпионати ҷаҳони курашро низ доро мебошад. ёдовар мешавем, ки ширкати Формула 55 ҳар моҳ дар доираи лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш варзишгаронро ҳавасманд намуда, онҳоро барои пирӯзӣ ва расидан ба дастовардҳои бузургтар рӯҳбаланд менамояд. ширкати Формула 55 дар тамоми фаъолияти худ мунтазам чорабиниҳои гуногуни варзиширо фаъолона дастгирӣ намуда, дар оянда низ ин ташаббусро идома медиҳад.